ассалому алайкум дӯстон, мардам тамошобинои додартон канали Сауду ТВ. Ҳама каса хубанд инҷан. Имрӯз 12 май 2026 сол хонаҳои фурӯшӣ аз ҳар як гӯшаву канори Торкистон навор кардем. Тамошо кунем. 12 та хона. Худо хоҳад хонаҳои арзон ҳаракат кардем ки хонаҳое ки аз рӯи комментҳои шумо мисол коммент карден, ҳатто баъзетон дар WhatsApp навистен, хоҳиш карден, ҳамун хонаҳоро ҳаракат кардем дӯстон, навор кардем, монтаж карда пешниҳодтон кардесем. Тамошо кунем. Баъдан ба хотири қабули реклама чизе ки дорен роӣ кунен. Мардум жда дора хонаҳои арзон боша бо хубай роӣ кунен. Худо хоҳад рекламаи хушрӯ карда дар фурӯш мегузорем, чунки талаботи хонаҳо бисёрай. Хонаҳоро ки равон карден, иншоалло ба зудӣ савдо мешавад. Ҳатто омада аз пешам навор мекунем. бачаи азиз, оиди ҳамаш дар WhatsApp бинависен ёки мақсад занг занен. Навора шурӯъ мекунем то охир тамошо кунем. дӯстои меҳрубон, дар масъалаи рекламаи ширкати Акаи Нозим иншоалло ки 2 сол мешавад ки мо ҳами Акара навор мекунем. Дар аввали видео рекламашро мекунем. шидагӣ нест ки одам мегуфта бошад ки Ака бори мо дер омад ёки бори мо наомад. Иншоалло дӯстон ба дили пир муроҷиат кунен. ширкати Акаи Нозим яке аз ширкатҳои беҳтарине ки мо ҳамроҳш кор мекунем. дар масъалаи бурдани бор, расондани бор чӣ хел бугум ҳаракат мекунанд ки ами 10 рӯза 15 рӯз як рейс Торкистон баранд дӯстон. ма дар бораи кадом территория мақсад бор мебарам гап мезанам. гӯш кунен. Фақат аз номи Сауду ТВ Акада муроҷиат кунед бачаи азиз. Бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳри Нав, Регар, Ваҳдат, Бухтар, Вахш, Хурусон, Ҷиликӯл, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восекулоб ва дигар самтҳои Торкистон бор мебаранд дӯстон. агар ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, худшон омада ба ҷои изистон бортона мегиранд, мебаранд. масъалаи хизматрасонӣ дараҷаи олӣ бо нархҳои арзон кор мекунанд. фақат дӯстон вақте ки занг мезанем мегӯянд ки мо аз канали Сауду ТВ тамошо кардем. ва дӯстони азиз, кадометон ами наворои Сауду ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен. дураи ватан ҳастен. Сауду ТВ телеграм канал шудааги бачаи азиз, силкаш дар ами таги комментария. ана ҳами телеграм канали Сауду ТВ дӯстон. бовар кунед, канал беҳад зур пешафзай. силкаш дар комментария дар омада тамошо кунед. дӯстон, мегзарем ба якумин хонаи назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки дар ноҳияи Тоҷикобод қарор дорад. ҷамоати қалъаи деҳаи Капали 3 дар хона дора, 5 сотиқ замин дора. ҳуҷраҳо якташ 5 ба 3, дуюмаш 5 ба 3, сеюмаш 6 ба 4, калидор 2 ба 3, ҳамоми 2 ба 2, дарвозаи оҳанӣ. хоб таҳошон стяжка доранд. 2 сол пеш сохтагӣ бо кирпичи пухта, гирди ҳавли забори баланд гирифтагӣ бо сементблок, дарвозаи оҳанӣ часпондагӣ, документҳои 100%, мактабаш, масҷидаш, беморхона дар наздикишай мега дӯстон. дар масъалаи нарх дӯстони азиз бо маслиҳатай. иншоалло ки беҳад нархи зурай. Ака гуфта ки ҳами чахчах мекунем, як муомилаи соз мекунем, ҳамин хонаро дӯстон мефурӯшем мега. марамад лозим боша рақамҳои 9842 занг занем. дӯстон, мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. подписчикои ваҳдати ҳамҷаен, шербачаҳои муҳтарам. хонаи назди ҳавлигӣ 4 комната, 4 сотиқ замин, деҳаи Истиқлол, шаҳри Ваҳдат, 250 000 арзиш. чӣ хел дидесен? гирдаш понности маҳкам. дохили хонаҳо ҳамин ҳолат. падшпаклёвка тайёр карданша. забори баланд дӯстон гирифтагиай. 250 000 арзиш. боз муомила дора. аз номи YouTube канали Сауду ТВ метонен муроҷиат бикунед бачаҳо. 250 000 сомон, деҳаи Истиқлол, шаҳри Ваҳдат бо муомила дора. рақамҳои 0024 занг занед бачаҳои азиз. аз киҷо хона дар кортунай дар таги комментария бинависен. худо хоҳад мо ҳаракат мекунем аз рӯи комментҳои шумо. навори пагоҳина ки 13 май мешавад мемонем. худо хоҳад пага худо хоҳад дӯстон хонаҳои Душанбера бо навор мекунем.
дӯстон, мегзарем ба сеюмин хонаи назди ҳавлигӣ фурӯшӣ. 145 000 сомон хона дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Рӯдакӣ дар Ҳасанобод қарор дорад. Се комната, се сотиқ замин, 145 000 сомонӣ. хона дар ноҳияи Рӯдакӣ, Ҳасанобод, заправкаи повороти Ёвон мегӯяд. аз рақамҳои сӯхтмон, рақамҳои 00 01 33 метавонед дастши маълумота бигиред. се дар хона обши мега, як хона 6 ба 3, дуюмаш 5 ба 3, сеюмаш 3 ба 3 ҳай. Инчунин боз калидор дора, се сотиқ замин дора. Азиза, хуб, аз талим маълумото шуд дӯстон занг зад бигиред. 145 000 сомон бениҳоят дӯстон, нархи зӯрай. Фикр мекунем ки ҳамин варианти соз ҳамин ғалтида мирӯза видеода бача азиз. 145 бо муомиладор мақсад аз уми канали мо занг зад пурсон шед. дӯстон, мегзарем ба чорумин хонаи назди ҳавлигӣ. бачакҳое ки аз Ҳисор, аз маҳаллаи Уртавуз, аз Ганҷрез хонаи назди ҳавлигӣ кофтестен, яъне ки бо нархи арзонтар да. се комната, 2 сотиқ замин. ассалому алайкум. фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, маҳаллаи Уртавуз, Ганҷрез, аз лаби роҳи калон ба лаби роҳи калон хулоса. ба ҳамаи чизи чорааш фурӯхта мешава, алиш намешава. пули нақд зинда дар корай. ҳозирашта мегем 235 000 монем бо муомила мекунем. 235 000, 2 сотиқ, се комната, Уртавуз, Ҳисор, шаҳраки Шарора, Ганҷрез. қарор дорастед азиз? 235 рақамҳои 51 дада аз тални маълумотоша дӯстон занг зад мегиред. дӯстони азиз, мегзарем ба панҷумин хонаи назди ҳавлигӣ. дӯстони азиз, хонаи назди ҳавлигӣ ҷамоати Лоҳур, деҳаи Тайланобод, ноҳияи Рӯдакӣ. ҷамоати Лоҳур, деҳаи Тайланобод. обши 3 ҳуҷраи, 3 сотиқ замин, 240 000 арзиш. хуб, се дар хона, кухни, ҳамоми даруна дора, 3 сотиқ замин дора. срочна бо савдо мешавад. 240 та. ҷамоати Лоҳур, деҳаи Тайланобод, ноҳияи Рӯдакӣ. се комната, 3 сотиқ замин. рақамҳои 0088 аз талим маълумотоша дӯстон занг зад бигиред. дӯстони азиз, мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ. ҳам хонаҳои заминӣ мегзорем, ҳам квартираҳои фурӯшӣ мегзорем. дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як комната квартира чӣ тавре мебинед дар ҳолати коробка қарор дора. 7 ошёна, масоҳат дар умум 45 квадрат метр бардор. азиз, шаҳри Турсунзода, 1 микрорайон, 185 000 сомон арзиш. рақамҳои 65 09 зангарен. срочна як хонагаи фурӯшӣ 45 квадрат бо нархи арзонтар. регар, маҳалла 1, ошёнаи 7, мактаб, супермаркет, клиника, роҳи калон, майдончаи варзишӣ дар назди бино қарор дорад. дом бо хишти пухта ва монолит сохта шудааст. метавонед ремонт карда гиред. ҳуҷҷатҳояш шартнома, 185 000 арзиш. боз савдои соз дорад. дӯстон азиз, дӯстони азиз, мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ҳамин дом қарор дорад. дӯстон, ин дом дар киҷоае? дом дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Сино қарор дорад. дӯстони гиромӣ, 2 комната, дар умум 57 метри квадратӣ, дар ошёнаи 1, ноҳияи Сино, шаҳри Душанбе. арзиш 720 000 сомон, боз муомила дорад. чӣ тавре ки мебинен, дом 4 ё ки 5 ошёна. дар ошёнаи аввал масоҳати 57 квадрат, 2 хонаи хушрӯ кардагӣ,
масоҳати калон дӯстон таи 60 квадрат 720 та. Яъне ки ин дом дӯстон домои чӣ хел гӯемак советӣ аста биродар азиза. 720 та доми лаби роҳ, яъне ки баланди бад нест биродар азиз. ҷои тишина, ҷои ором 720 та бо ремонти замонавӣ дараҷаи олӣ ба талаботи зиндагии ҷавобгӯ. занг занед аз таълими маълумоташа бигирем бача азиз. ва дӯстон мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшимон. квартираи фурӯшии навбатӣ дӯстон нигоҳ кунед ака. дар ҳолати коробка бо перегородкаҳо ҷудо кардагӣ, ду комната кардагӣ дӯстон азиз, дар ошёнаи даҳум дар умум 43 квадратный метр. духонагаи фурӯшӣ дар ноҳияи рӯдакии кӯчаи электра мега. свет электросвет. бино дар лаби роҳ ҷойгир астай. дар назди бино ҳама хизматрасониҳо мебошад. бо об ва свет ва канализатсияи шаҳрӣ муҷаҳҳаз гардидааст. 30% пула мақсад ки 30% пула нараса мега бефоиз насиҳат дода метавонем. агар ки сумтон камӣ кина 30% мақсад ки метавонем ки насиҳат битем. 230 000 сомон. аз таълими маълумоташа рақамҳои 66 60 занг занем бача азиз. ва дӯстон мегзарем ба нӯҳумин квартираи фурӯшии имрӯзамон. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри бохтар қарор дорад дӯстон. дар тетсай. ами тетс территория медонем ки чӣ хели ҷое дӯстон. ҳаматонда яъне ки нафароне ки шаҳри бохтар бисёр рафтагӣ бисёр гаштагӣ ами территория чӣ хел яъне ки гаряч точка дӯстон азиз. ду комната дар умум 54 квадрат 220 000 арзиш. 54 квадрат ду комната 220 000 сомон. яъне ки дар тетс шаҳри бохтар дар этажи соколни ҳай дӯстон. ногуфта намона нигоҳ кунед. дар соколни этажай дуюм этаж не якум этаж не минуси 1 яъне ки этажи 0 мешавад дӯстон ку ана ҳаму этаж яъне ки подвал бигем хато намекунем. дар қарор дора рақамҳои 0585 занг зан аз таълими адресҳоро метавонед дӯстон бигиред. 220 000 сомон ремонтош дараҷаи олӣ кардагӣ 54 квадратный метр. ва дӯстон мегзарем ба даҳумин квартираи фурӯшимон. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар 46 микрорайон қарор дорад. одамое ки аз диагностика аз 46 микрорайон яъне ки квартираи фурӯшӣ кофтестен. ина ду комната дар умум 46 квадратный метр дар ошёнаи 15 қарор дорад дӯстон азиз. 690 000 сомон арзиш. аз пушт лаби дарё ҳаст ку дӯстон ана ҳамун тараф қарор дорад. бо ин фикр накунед ки баъд 46 меша баъдан саховат баъдан корбор аи паранева аз лаби дарё аз ӯ тараф дӯстон дом нигоҳ мекунад. 690 ӯ тараф ҳам дӯстон азиз бовар кунед хай усам гарени ободоёхи лаби роҳи калон лаби дарё ипараш султони кабир хулоса ҷои зур. занг за аз таълими маълумоташа бигиред. рақамҳои 52 дӯстон лайкотон монед. ҳамин наворда лайк монед дар канал подписаться кунед. кадомитон мешнавен лайкҳои тарафи даст чапа бижиқен далши тамошо кардан гирем. ва дӯстон мегзарем ба 11-умин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки якхонага квартира дар этажи 50 квадратный метр якуми первомая шаҳри бустон гулистон да қарор дорад дӯстон азиз. чикаловскаску анамуҷа дӯстон азиз 280 000 сомон 50 квадратный метр. ина дӯстон варианти соз бо яктага. як хонака ира метавонед ду хонаи калон букунед дӯстон азиз. 280 000 худохоҳ бо савдои соз дора. занг за рақамҳои 96 98 68 метавонед занг за бигиред. ана ҳамин дом дӯстон дар 5 этажаш хонаҳо под шпаклёвка тайёр кардагӣ аз ҷумла стяжка монтаж шкатур кардагӣ корбори сантехникӣ мисол далши занг за пурсон шавад азиз. ва дӯстон мегзарем ба 12-умин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як ҳуҷрага квартира дар ошёнаи
якум дӯстон дар масоҳати 33 квадрати метр наздики бозори давлати Зафар 299,000 арзиш. Як хонагаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдаки наздики бозори давлати Зафар, кӯчаи Парк, наздики Садиқи сеюм этаж. хуб ремонт дора, техпаспорт дора, 299,000 арзиш дора. 1 метр 33 квадрат як хонага. Марҳамат дӯстон, занг зад бигиринаш. ва дӯстон мегзарем ба 13-ҳумин квартираи фурӯшии имрӯзамон. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дукомната квартира дар этажи сеюм дар умум 42 квадрати метр ташкил метиҳад. ноҳияи Шоҳмансур, шаҳри Душанбе 465,000 сомон бо муомила дорад. рақамҳои 8484 занг занед бача азиз. дӯстони азиз, навори мо ҷанбааш чизе ки ёфтем, роӣ кардем, хоҳиш кардем, комент кардем, ҳамаша ҳаракат ка навор кардем. бо далчи барои реклама WhatsApp мегзорам, роӣ кунем, омада ҳатто навор мекунем, дар реклама мегзорем бачаҳо. Лайкҳо рамонем, дар канали мо ҳозир дӯстон подписатсия кунем.